ҷанги дуюми ҷаҳон яке аз ҷангҳои хонумонсӯзу даҳшатноктарин дар таърихи инсоният маҳсуб меёбад. дар ин ҷанг кишварҳои зиёде хароб гардида 50 миллион нафар қурбон гардиданд. солҳои 1941-1945 ҷанги бузурги ватании Иттиҳоди Шӯравӣ бар зидди таҷовузи олмони фашистӣ рӯй додааст. дар қатори халқҳои 15 ҷумҳурии собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ баҳри дифои ватан тоҷикистониён низ ба мубориза бархостанд. имрӯз мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен хотираи онҳоеро, ки бо гузашти солҳо бо зиндагии Падруд гуфтаанд, пос медорад. ба пешвози Иди Ғалаба яке аз маҳаллаҳои шаҳрамон мавзеи обшорон ба номи иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ Бобоҷонов Ота гузошта шуд. ба ин муносибат намояндагони мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, шӯрои собиқадорони меҳнат, шӯрои ҷанговарони байналмилал дар маҳаллаи обшорон ҷамъ омаданд. нахуст дар ҳамоиш мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Дӯстода Афзалшоҳ аз тарҷумаи ҳол, корномаи ҷангӣ ва фаъолияти баъдиҷангии шодравон Бобоҷонов Ота ба ҳозирин маълумот дод. бозпас баъд аз хотимаи ҷанги бузурги ватанӣ ба ватан баргаштанд ва омадан хонданд. худашон аз рӯи ихтисос ҳуқуқшиносиён раиси суд шуда кор кард, роҳбари натар шуда кор кард, досанфа роҳбар шуда кор кард, барои кабудгузоркунии ободии анани минтақаи мову шумо шуда кор кард. ҳамзамон дар ин ҷамъомад собиқадорони меҳнат, аълочии маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Хоҷа Муҳаммади Муҳаммадзод, Шоев Боймурод, Сангинов Ҷемабой ва Мурод Саидалии Мазорӣ ба сухан баромада диловариву қаҳрамониҳо ва анъанаҳои пуршарафи ҷангии падарони шӯҳратмандро боиси ифтихори наслҳои имрӯзу фардо донистанд. толибаҳои муассисаи таҳсилоти умумии асосии рақами 1 дар ҳамоиш порчаҳои шеъриро алоқаманд ба мавзӯи ҷанги бузурги ватанӣ қироат сохтанд. фарзанди шодравон Бобоҷонов Ота Рустам Бобоҷонов дар поёни ҷамъомад барои ташаббускорони ин тадбир ва қадршиносии падари ҷанговараш изҳори сипос намуд. саҳми фиристодагони Тоҷикистон дар таъмини ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ хеле калон аст ва 56 000 нафари онҳо бо ордену медалҳои ҷангӣ сарфароз шуда, 54 нафар ба унвони олии қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ ноил гардиданд, ки 2 нафари онҳо зодаи шаҳри Панҷакен мебошанд. Фирӯза Одилзода, Зарҳуни Неъматулло ва Исмоилҷон Холов аз маҳаллаи Обшорон.